Бародарони азиз, мо мола бурдем, дар як чурф бурдем, фуровардем, мола доставка кардем. Ҳар ҷой кушода барои мол кардан. Ина тарафи хона рафтестем, ина тараф прессора задан, ҳамаш ҷои ришха пресс задаги, прешаса мебини, кайф мебини. Як боваки ай қишлоқ хела берун рафтем, тарафи кӯҳрӯя. Паноҳи Худо то наврои оянда, бародарони азиз. Хулоса, ки мол буғиз савдо шид, бурдем, расондем дар хонаи соҳибаш. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Салом алайкум, подписчикони азиз. Ина мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Дӯстӣ. Моли буғизе, ки дар канал мондагӣ будем, савдо шид. Ина доставка кардем, овардем ба хонаи акаи Мустафора. Ина мол ҳозир мебарад, дар оғилиш мебанда. Соб самон овардем, расондем. Мол савдо шуд, подписчикони азиз. Ина овардем, расондем дар хонаи акаи Мустафо, ноҳияи Дӯстӣ савдо шид. Бар бидурор, ака, иҷа Дӯстӣ, бар бидурор, ака. Ин ҳамун моли ғинаҷине, ки наворда буд, ин ҳами ҳамои савдо шид. Ини доставщик мо, акаи Сафар. Дастгириш кунем, моли арзон арзон дорем. Бародари азиз, лайк, подписатсияра фаромӯш накунед, то наворҳои ҷолибу хуб бо бисёртар шаванд. То наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Лайк, подписатсия шумо, бародарони азиз, пешравии кори мо. Ҳама шумо миннатдорем. Раҳмат калон, раҳмат кунад гузаштагонтон барои дастгиритон, барои лайкотон, барои подписа не, комментариҳои хуб нависем, бародарон, бародарои азиз, то ки ҳамамон хирсанд бошем. Як сухани хуби шумо барои мо хеле пешравӣ мешавад. Дар ҳамин ҷо худоҳофизӣ мекунем, орам сафар айроҳ мекунем дар тарафи Қирған. Худо нигаҳбонтон.